ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. лайк мондан вақти зиёди шуморо намегирад дӯстон, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мекунад. ташаккур барои дастгирӣ. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи вазни 57 кг UFC Дэвисон Фигередо, ки ба вазни 61 кг баромад, оиди рақиби дар пеш истодаи худ чемпиони пешинаи вазни 61 кг Пётр Ян фигурашро баён кард. пётр ҷангвари ҳақиқӣ аст. ӯ стили хашмгин ва хеле сахт дорад. муҳориба бо ӯ хеле дурахшон мешавад. мо бо ӯ занозанӣ мекунем. ман дар ин муҳориба ғолиб мешам, барои оне ки ман ин ғалабаро зиёдтар мехоҳам. аммо барои ман шарафи калон аст, ки бо чунин рақиби ҷиддӣ вомехӯрам. медонам, ки ҷангварон аз Русия хеле сахтанд, лекин мо низ ҷангварон аз Бразилия хеле ва хеле сахтем. барои ҳамин ҳар вақте ки ҷангварон аз Русия ва Бразилия меҷанганд, ин доимо муҳорибаҳои дурахшон мешавад, гуфтааст Фигередо. хотиррасон мекунем, ки муҳориба байни Дэвисон Фигередо ва Пётр Ян аллакай пагоҳ, яъне рӯзи шанбе 23 ноябр дар Хитой дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. чанд соат пеш онҳо вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун онҳоро пагоҳ муҳориба интизор аст. тобови ҷангвари вазни сабук UFC Майкл Чендлер гуфт, ки муҳорибаи навбатии худро зидди ки гузаронидан мехост. ман фикр мекунам, ки муҳориба зидди Конор Макгрегор дар ҳафтаи муҳорибаҳо дар Лас Вегас маъно дорад. агар ки не, пас ман барои камарбанди БМФ зидди Макс Холлоуэй ҷангидан мехостум ё ин ки бо Ҷастин Гейҷ реванш мегузарондум. бо касе ки ман муҳориба гузаронум, ин муҳорибаи калон барои UFC аст. одамон пули хуб медиҳанд то ин ки муҳорибаҳои маро тамошо кунанд, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон, фикр мекунам, ки муҳориба зидди Макс Холлоуэй муҳорибаи хуб мешуд. ҳар дуяш дар охирон муҳорибаҳои худ мағлуб шуданд ва ҳар дуяшон ҷангварони хеле дурахшонанд. боварӣ дорам, ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле ва хеле дурахшон хоҳад шуд. ба ҷангвари ҷавон ва бебохт Муҳаммад Мокаев рақиб доданд. Муҳаммад Мокаев, ки тобистони ҳамин сол аз ташкилоти UFC ронда шуда буд, муҳорибаи навбатии худро рӯзи 13 декабр дар турнири Brave FC 91 мегузаронад. рақиби ӯ бошад Лутандо Бико бо рекорди 12-3 мешавад. ана рекорди худи Муҳаммад Мокаев бошад 13-0 аст. худи Муҳаммад чанд муддат пеш гуфт, ки матчмекери UFC ба ӯ ваъда додааст, ки як-ду муҳориба дар дигар ташкилотҳо гузаронад ва баъд боз ба ӯ шартнома бо UFC медиҳанд. дӯстон, барои шумо боз як маълумоти шавқовари дигар оиди рақиби Нуруллоҳ Алиев омода кардем. чӣ гуна ки аллакай ҳамаамон медонем, Нуруллоҳ Алиевро муҳориба зидди Янал Ашмоз дар турнири UFC Fight Night рӯзи 11 январ интизор аст ва мо ин ҷангварро омӯхта маълумот пайдо кардем, ки мураббии ӯ Мурад Кештов аввалин мураббии Ҳабиб Нурмагомедов дар Амрико буд. ҳатто тобистони ҳамин сол Ҳабиб ба назди ин мураббӣ омада дар зали ӯ бо дастааш тамрин карда буданд. ва дӯстон, ҳозир бисёри мухлисони хориҷӣ савол дода истоданд, ки оё мураббии пешинаи Ҳабиб бо шогирди худ Янал Ашмоз Нуруллоҳ Алиевро, ки бо Ҳабиб ҳам аз рӯи стили ҷангӣ ва ҳам аз рӯи симо монанд аст, манъ карда метавонанд ё не? чунки ӯ бо Ҳабиб кор карда буд ва стили Нуруллоҳ ба стили Ҳабиб хеле монанд аст. ва дӯстон, шахсан худи ман фикр мекунам, ки стили Нуруллоҳ Алиев ва стили Ҳабиб Нурмагомедов фарқ мекунад ва боз дар 2, 3 ё 6 моҳ ту гӯштини худро хуб карда наметавонӣ. барои ин корро кардан чандин солҳо дар кор аст. аз ҳамин сабаб Нуруллоҳ Алиев ба Янал Ашмоз проблемаи калон мешавад. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.